кишоварзони ноҳияи нусири хусрав дар кишту парвариш ва истеҳсоли пиёзи барвақти таҷрибаи хуб дошта ҳамасола аз аввалинҳо шуда бозорҳои мамлакатро бо ин навъи маҳсулот таъмин намуда ҳамзамон қисман дастранҷи худро ба хориҷи мамлакат содирот менамоянд. аҳли заҳмати ноҳия дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлонро сармашқи кори худ қарор дода онҳо дар ин шабу рӯз ҳар як қитъа замини корами обӣ ва заминҳои назди ҳавлигиро самарнуку оқилона истифода карда аз онҳо ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. тибқи иттилои масъулини соҳаи кишоварзӣ деҳқонону хоҷагидорон имсол дар ноҳия мувофиқи дурнамо дар майдони зиёда 300 гектар замин кишти пиёзи барвақтӣ гузаронида ҳосили онро пурра ҷамъоварӣ карда дурнамои истеҳсоли пиёзро дар ноҳия таъмин намуданд. масъулини соҳаи кишоварзӣ хоҷагидорону деҳқонон баъд аз ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ ба кишти такрорӣ суръат бахшида дар заминҳои холишуда кишти пунбадона, маккаи дон, лӯбиёгиҳо ва дигар навъи сабзавотро ба роҳ монда мақсад доранд ки бо ин усули корӣ аз ҳар як замин 2-3 ҳосил ба даст биёранду эҳтиёҷоти оилаи хеш ва бозори истеъмолиро бо номгӯи сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. фаровон ҳосилӣ аз заҳмату талошҳои хоҷагидорон дарак дода аҳли заҳмат нишондоди истеҳсолиро аз ҳар як гектар замин то 600 центнерӣ расониданианд ки ин усули корӣ дар рӯи пӯш намудани хароҷот ва таъмини фаровонҳосилии бозорҳои истеъмолии мамлакат нақши арзишманд мегузорад. таҳлилу мушоҳидаҳо нишон дод ки дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи нусири хусрав хоҷагидорон дар баробари кишти пиёз ба парвариши картошка ва ғалладонагиҳо низ ба дастовардҳои назаррас ноил гаштаанд ки ин аз самараи заҳмату талошҳои пайвастаи деҳқонону саҳмдорони хоҷагиҳо далолат мекунад. кишоварзони ноҳия аз шароиту имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода бурда баъди ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ ба кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ вусъат бахшида умед бар он доранд ки ҳосили дилхоҳ ба даст оварда на танҳо бозорҳои истеъмолии мамлакатро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ таъмин намоянд балки содироти бештари онро ба хориҷи кишвар ба роҳ монанд. ёдрас бояд гардид ки ҳамасола аз ноҳияи нусири хусрав пиёзи барвақтӣ, полезит, лимӯ, сабзӣ, меваҷот ва дигар навъи маҳсулот ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад ки ин аз маҳсули дасти заҳматкашони ноҳия шаҳодат медиҳад.